шумо медонед ки бум чашмонашро тоб дода яъне ба ҳар тараф гардондан наметавонад. Ин аз рӯи он аст ки чашмони бум ба косахонаи сар пайваст аст. Агар чашмони инсон ба монанди гирдшакл бошад, аз бумҳо ба монанди меваи нок монанд аст. Лекин агар бум чашмонашро тоб дода натавонад, ӯ қобилияти сарашро ба дилхоҳ тараф тоб доданро дорад. Бум назар ба масофаи наздик дуриро беҳтар мебинад ва чашмони ӯ аз чашмони инсоният чандин карат хубтар мебинад, ки онҳо дар шаб равшан мебинад. агар дар шаб равшанӣ умуман набошад, бум ҳам намебинад. Ба бум ба мисли як шам равшанӣ басанда аст, ки луқмаашро ёбад, валекин бум ба ғайр аз чашм боз гӯшҳои суфергӯш дорад, ки онҳо овозро аниқ мефаҳманд, ки аз куҷо омада истодааст. қариб ки бехатогӣ. Парвози бум аз сабаби парҳои махсусаш комилан хомӯш аст, ки ин плюси бумҳо дар шикори шабонаашон аст. Бумҳо бисёртар паррандагони шабона ҳастанд. Рӯз хоб мекунанду шаб ба шикор, лекин зотҳое вуҷуд доранд, ки рӯзшикор ҳастанд. Бумҳо қариб ки дар тамоми рӯи замин зиндагӣ мекунанд ба ғайр аз Антарктида ва баъзе ҷазираҳо.